وавилон мобайл замимаи май вавилонро муаррифӣ мекунад. утоқи шахсӣ захираҳои нақшаи тарофавиро назорат намоед ва хизматрасониҳои нав пайваст кунед. e-commerce судмандтарин харидҳоро бидуни баромадан аз хона анҷом диҳед. ай-купон аз муфидтарин тахфифу пешниҳодҳо истифода баред. ҳамёни электронӣ тавозун пурра кунед, барои маҳсулоту хизматрасониҳо пардохт намоед ва ё ба дигарон маблағ интиқол диҳед. бо май вавилон олами имкониятҳои нави рақамиро кашф намоед. қобили дастрасӣ дар Play Market ва App Store. қисми сеюми рандеву бо Сангали Мирзоевро идома медиҳем. дӯстони азиз, мамнунам аз ҳамаи шумо, мамнунам ки ин лаҳзаҳо бо моед. мо дар қисми дуюм ваъда дода будем ки дар бораи моҷароҳои шумо бо сарояндаҳо ҳарф мезанем. яъне чаро ин моҷароҳо сар мезананд? рости гап намедонам орзуҷон дар бораи кадом моҷаро шумо гап заданед, лекин ман таърих гувоҳ аст ки уман дар ҳаёти ман кам қатъи сарояндаҳо ман кам моҷаро кардагиам. ҳозира ман аз устод убайдулло раҷабов узр мепурсам. ягон вақт чаро нофаҳмӣ буд. як вақт чӣ буд? дар ҳамин бора ҳарф мезанед. рости гап ҷам як рӯзои маданияти тоҷикистон дар Москав буд. 200 нафар рафтем аз тоҷикистон. аз тоҷикистон моро дар меҳмонхонаи Россия он вақт буд, оли гардондан ҷо кардан. соли 95 буд. 95 ё 96. соли душвор. соли душвор буд. мардум каптар қашоқӣ мекашиданд. ҳамин ҷо кардану гуфтанд ки машқро сар кардем. машқро сар кардем. ҷа бояд бисёр ман бовар дорам ки иҷа устод айбшо набуданд, иҷа мутасаддиҳое ки буданд айб айуно буд. он баъд ҳамин мардум вақте ки мо машқ мекардем, бояд мутасаддиҳои ҳамин ки моро бурдан шогирдои устод бояд ки рафта коркунои ҳамон ошхонаи ҳамон меҳмонхонаро бояд ки яъне ки хабардор мекарданд ки мо аз машқ дер меоем. ӯ русода фарқ надошт. аз соати 6 то 8 ужин. яъне ки аз рӯи барнома аз соати 8 то 9 завтрак, урусикати бигем, обед аз соати 1 то 2 ва аз соати 6 то 7 хӯроки шом буд. мардум бояд мутасаддиҳо мерафтанд, онро хушдор мекарданд, хабардор мекарданд ки мо машқ кардастем, мо соати 6 намебием, соати 10 мебием. мо вақте меоем вай ошхоначиҳо қатъи мо ҳамин хеле гап мезананд ки мегӯяд ки вақтишда омадан дар кор, ита дар кор, ута дар кор. лекин кадоме ки қатъи ман сафар кардааст, кадоме ки қатъи ман дар сафарҳои ҳунарӣ буд, ай Сангали Мирзоев агар бохабар бошад, хонаи Сангали Мирзоев 24 соат кушодагӣ буд. касе қатъи ман сафар карда ӯ медона. ма кадом шаҳре ки мерафтам, аввал аз бозор мерафтам, сар мекардам. даже Германия вақте рафтем, олмон рафтем, ай бозор сар кардам. бозор мерам, мегирам тамоми газакое ки мада дар корай мегирам, тамоми ҳасибое ки мада дар корай мегирам, тамоми намудои ноне ки ма барои худам дар корай ҳамаро мегирам, дастархонда мемонам, барои ки мо одамо ай мо хӯрохӯримон гуфти русоки нинарми руванӣ буд. ҳар вақт мехостем бояд тоҷикам хеле охи куҷо дар режима нигоҳ мекунам. як бар меини соат 9 кушна шид я чихур ё ними шаб. барои ҳамин анамон вақт мардум кушна монданд, мардум ай мо нон мепурсиданд. баъд гандагӣ дар чӣ буд? берун баромадан мумкин нест. он вақт дар Москва бисёр вазъият безеб буд. дар даруни чиз нест, дар даруни гостиница хеле магазин, мағоза, ягон хӯрохарӣ хеле гап набуд. ҳичи. ана ҳамунҷода бисёр камтар дардм кард. баъд як чиз дига да қарм кард. мана гуфтанд ки якахон фақат устод давлатманд холов яка мехонад, мастона эргашева яка мехонад, и нигина раупова, якахоно ҳаминоанд. дига ҳамат обши мехонед, яъне ки умумӣ. дар ҷо рафтум, лекин камтар кор дига буд. қариб ҳама беғарзи мо ҳама якахонӣ карданд. буданд одамое ки аз саҳна мегуфтанд ки
сангали якта бихонад, деки ишкам гӯшам намекард, ишкам чиам намекард. баъд ҳамин оста оста баъд ҳамин хел пӯшидан гирифт. баъд чуба барои чи ҳамин хеле корай, барои чи буд ҳамин кор? Ман чӣ кор кардам ки як шер ман чӣ гуфтам ки дили нозукат озор гирифт, хотират аз мани бечора ба як бор гирифт. яъне ки ин ҳамин чизо ҷамъ шуд, ҳамин чизо ҷамъ шуд. Чӣ шуд баъд? баъдиш баъд ҳамун суханое ки вақтам дар вақти ҳамун эҳсосот баъд як ду сухани қабеҳ гуфтем. лекин ҳозир мо қади устод, ҳозир мо қади устод беҳтарин вай устодаи ман шогирдем. Не, ман кашталгирӣ гиребонгирӣ нашид. Кашталгирӣ гиребонгирӣ ман ҳами якчанд сол пеш як ҷуда шуд. як чи ман мегӯям орзу ҷон, бояд ҷанги дастӣ умуман фаромӯш шавад. бояд ҷанги майнаи сар бошад, ҷанги зеҳнӣ. ҷанги зеҳнӣ. барои ҳамин баъзе ҳастанд ки одамое ки ҳамин намефаҳманд, ҳамин қадар ҷанги зеҳнӣ мекунӣ, мефаҳмонӣ, намефаҳманд. баъд як не, шумо ҳозир гуфтед ки кашталгирӣ чанде пеш буд. Роҷи ба чӣ мехостед бигӯед? Кашталгирӣ чанде пеш буд ки? хай як байни маву як бо ҳунарманди дигар, вай ҳозир мо рафиқи хубем. Ки? номша намегирам. ҳамин хел шуд ки мо ба эҳсосот дода шуда яду каламушти фуровардем ҳамон одама. дар назди 150 нафар одам. дар куҷо гузашт ин ҳодиса? лекин ман як чӣ мисол мерам, ҳамин одамизода бояд як ҳамон вақта ҳамин одамизода як мешавад ки косаи сабр лабрез. ма то ӯ вақта мо ӯра миллион бигем хатогии ӯра мо бахшидем. баъд ҳамунҷада ҳамун лаҳзада вақте ки одама косаи сабраш лабрез мешида, дигар пеши раша ҳичи намегирифта. ҳама тамошо карданд ки шумо чӣ гуна касе дар кор буд, ҳама дид. ба ҳам дар меафтед. мо ба ҳам дар наафтодем, ма дар афтодам. ӯ одаме ки ӯ одам дига гуфти русоги успед накард, дига бода бичаспа задам ма. асосан ҷанга сак мекунад. осеб бардоштанд? Не, осеб бардошт набардошт худаш медона худо. Не ки ман як одаме ки ҳаётимда ман кина намегирам. ягон парванда боз накарданд? Не, парванда боз накарданд. ба фикрам ки фаҳмидан ки тарбиявӣ буд. Ваёдарам дар кардан ки кори тарбия аст. шикоят набурд? шикоят накард. мардигари кард, ҷавонмардӣ кард. ҳозир мо ҳам ҷавонмард кардем, бо ҷурай зурем наздик. яъне боз ба ҳам омадед? бо ба ҳамин мо бисёр вақт кина надорем. касе дар кори ҳам медона худаш. боз ман шунидам ки шумо яке аз нафарони тоҷирро куфтед, яъне дар қуртобхонаи олимҷон як моҷароеро. шумо ира якҷо медонед? ман шунидам. ҳисси ҳақиқат. мана шумо як савол метиҳам. ина шумо қати ман 40 сол падарои мо ошно, ма барои чӣ куршид? мана бинед ки мо як умр ҳамсоя қати шумо. як вақт ман мегӯям ки ман ҳамсоя 40 сол қати шумо зиндагӣ кардагиам, якҷоя таваллуд шудем, калон шудем. ман мегӯям хонатонро мара иҷора битед, ман ҳамҷа мехоҳам қуртобхона кунам. тамом мо метем ина хонаро мегирем, мишо шумо 2-3 сол истифода мебаред намира. гарчанде ки дар договор гуфтагие ки 5 сол договора, шумо дар муддати 3 сол договора вайрон мекунед. яъне ки қуртобхонаи нав мекушоед, мерен, мар равед майли. нахуд ки баъди рафтан 40 сол якҷоя зиндагӣ карданда, шумо разеткаву ҳамун патронои лампочкора, қати ҳамун трубои водопровод ҳамира биканем барем. яъне шумо ҳавлиятонро ба иҷора дода будед? ҳавлӣ не, ҳавлӣ рафиқма. ҳавлӣ шогирдам, рафиқи худам. ҳамсояи ҳамун олимҷона. ҳоли олимҷон қатиам созум, ҷурай созум. маънуш ки мо дӯст шидем. яъне аввал часпу талош ҳамин кадоме ки аввал як талош мекунанд, баъд ҷурай нағз мешаванд ахиронда. хуб чӣ шуд баъдан? шумо яъне аз рафиқи худатон пуштибонӣ кардеду бо олимҷон? ман ай рафиқи худмам агар пуштибонӣ кунам, як ай фарзанди худмам агар пуштибонӣ кунам, ман ҳама вақт ҳамин ҳақиқатро нигоҳ мекунем ки ҳамин ҳақиқат тарафи ки ай. занозанӣ аз чӣ сар шуд? занозанӣ вай айбша ба кала намегира. яъне ки вай ҳамин як намуд қатимо гап мезанад ки мора ҳеҷ писар намекунад. ман мегӯям ки
додар азиз, ман дар туи худат омада сартарошонда, е туи ман омадагӣ нестам, хеле гапо задиста. Ман гуфтам ки хай ҳамин қадар сол падаротон ошно, хай нарафти худо айда қуртохона нақс кад шумода. Чува ҳами нахуд разеткара, ҳами разеткаи падарманата ёк сими ҳами света ай ҳами хона бикани барӣ. Охи як ҳамсоягия, як хештавория, бо хештаворам ҳастанд, як ҳамича договора шумо вайрон кардем мегум охи. Чува ҳами кора кадӣ? Ки ҳам хел гапи пасту буланд зад. Баъд ҳами одам агар қадри, агар шуури инсонӣ дошта бошад, ман ҳам вақт кӯшиш мекардам ки қати вай ҳамчун инсон ҳами сухан қати гапома ҳал кунам. баъд чӣ шуд? дидам ки намешава, ҳами одам нафаҳмидистай, ҳами қамо гуфтистем 4 нафар айноми дигар одам ҳама ҷода гап мезадай, айноми як шахси бонуфус, ӯ додари ҳамун шахси бонуфусам дар ҳамҷо штагиай. фаҳмиди одами калон. ҳамин баъд пурсидам, гуфтам ки ҳамун бародара гуфтам ки ҳамин одам пишти шумо ҳам хеле гап задиста. шумо занг задед? Ман занг задам. яъне шумо бо ҳамон одами бонуфуз робита доред? бале, робита мо ҷураи сахтем. ана ҳамин айноми ҳавай кор кардиста будааст. шумо занг задед? Ман занг задам. Гуфтам ки ҳам хеле балки чӣ хеле дар кора бупурсиш. ҳамчӣ баи кора кард гуфта. Мо мегем ҳам хеле кор кардисти, ҳами маънош ки ҳами гайб ба калан намегирад. баъд рӯз дигар ҳами ҳамчун одоб 4 каламишти фуровардем ша. ҳамчун одоб бо ҳамира одоб. бо сабки Сангали. То ҳозира мана одамо бо сабки Сангали. То ҳозира тамоми мусафедои ҳамун қишлоқ дар ҳаққи мо дуо мекунанд ки ҳамин одама ақаллан ба ҳамин кор ҳозир ҳамин хел бачаи хуби шидагиай ҳамун одам бовар кунед. ҳамин хел бачаи одами хуби шидагиай як мачит мулло дар ҳаққи мо дуо кард ки ҳамин одама шумо одобша дар ҷош монден. гуфта ман ҳамин хел корам ҳастад. одаме ки сухан қати мефаҳмам вай ҳеҷ вақт ҳоҷати задан дар кор нест. умуман ман ҷонибдори задан нестам. умуман ман намефаҳмам одамое ки хеле ки ҳаёт як чизи чӣ хеле гуфтем маҷмӯаи бешу кам аст. ҳастай занҳои бо фаросат ба ақл, ҳастай занҳои беақл. машқи ҷисмонӣ мекардед? машқи ҷисмонӣ ман асосан машқи ҷисмонӣ як машқда зурум. ҳамин ҷанги 9 ба 1 да зурум. мо 9 каса агар як каса бизанем аймада зур нестанд. рӯз як каса задем 9 каса номард буда санга гирифт гирехтем мо баъд. вай номард санга гирифт мо гирехтем. мо 9 нафар. аҷаб шӯхиҳои зебо доред шумо. хуб, ман мехоҳам ки ба мухлисонатон ин замон аз корҳои иҷодиятон қисса бикунед. ман гуфтаниам ки хелеги гуфтам ки маводи ҳар як санъаткор и суруди ӯ аст, и оҳанги ӯ аст. ман ина бо як майли тон гуфта метавонам ки ҳичиам ки набошад ба мухлисонам ҳамин рӯз ҳафтаи дигар туи равам ман 3 суруд мехонам ки ҳаёти ӯ чизе ки дар консертҳо ташкил кардам хондам онҳоро ҳамара мардум тамошо кард. лекин ман дар пеши ҳамаи мухлисон мегӯям ки дар кадом маъракае ки онҳо мана бинанд ман 3 суруде мехонам ки ҳамонҳо ҳаёт шонда ҳамин сурудҳоро гӯш кардагӣ нестанд. ва тамоми санъаткорода гуфтанием ки дӯстони азиз, шогирдои азиз, нигоҳ кунед ки аҳамият битен шумо орзу ҷон, шумо санъаткоро када бисёр кор мекунед. тамоми санъаткорои ҷавоне ки ҳозир мехонанд ҳамин нигоҳ мекунам ягонташ ягон як идея ки шуби дигар одамо фарқ кунад нест. фақат сурудои кӯҳнае ки мардум 100 солҳо пеш мехонданд, 50 сол, 100 сол, 60 сол, 70 сол, 50 сол, ҳамуна гирифта як обранги дигар мекунанд, ҳамура хондистанд. як ҷавон дилшоди файзулло тарона мехонад. хайриддини шарифзод бо сабки шумо, яъне садоҳо ҳам ҳатто тавъаманд. назари шумо ба ҳунари ин ҷавонон чист? назари ман ба ҳунари ҷавон биёяд, ҳунари яъне ки ҳунари хуб дорад, лекин иҷозатай бо но. яъне ки ман ба ӯ хоҳиш мекунам ки як чизе хонад ки хушрӯ мехонад, лаҳни хуб дорад, лекин як чизе хонад ки ай дигар чизо фарқ кунад. ҳозир вай фақат қариб 70% ки сурудое ки мехонад, 70%аш суруди ҳамчун сароянда, яъне ки вай месарояд суруди дигар каса. ман мехоҳам ки ҳамун одам, ман ира гуфта будам шуна, мана хайриддини шарифам гуфтам,
گفتم که شما من اول سر کردنش ده همی خریدین اول سر کردنش ده بسیار همی چیزاش من معقول بود همی آهنگ شکنی میکرد یک چیزی میکرد که قلاب شکنی میکرد در آهنگ همین قلاب شکنی ها در دلشاد نیست تمام سرود خشب میسراید اینا باور کنید هر یک حافظ وقتی نامش میگیریم یک سرودی او باید که اینا خریدیم میگیم سرودی زلف تا خم خم زده دریاد میره یا که عشقی تو مثال نیکی همین بعد فهمیدم اون روز ما کنسرت مونموندیم افغانستان وای اومد که این سرودی افغانیایی شما این سرود موندن در برنامه‌تون حق ندارین. کدام سرود؟ ابی زلفوت خم خم زده. این ترانه افغانی بود است. اکنون نمیدونم چه بود است که همین چیزش یعنی که مؤلفش همین افغانستان بود است همین خیل بود است همین خیل. آن دلشادی فایزلو اینو آنم آینده که دست این مردم جوانای خیلی میکنن. نگاه کنین هر یک حافظ احمد ظاهر میگفت که با احمد ظاهر میگفتن که برای چی چیپتویش مو قیمت است. برای که ما موسمییم یعنی که ما میریم هیچ تأخیر نمیستیم برای همین یک چی میفروشیم که یک چی جمع کنیم که در پیری بخورم ما دوری خودمون گذارن یعنی که روسیه چیلا پکلینیا میگن نگاه کنین دوری استاد اکا شریف جورایف دوری اکا اهم آخرین دوری کنترینی که ما میدونیم اکا شریف جورایف دور شمقور دینابیکوف اودینا هوشیموف ظفر نوزیموف جورابیک مراد این دوری اینو بعد اینو استادو بودن دولتمند خولوف تونا بهراموف جورابیک نظریف سیدقل بیلولوف انا جمشید اسماعیلوف این جمعخون سفرف این دوری ایو بودن بعد انا می دوری همینو میاد دوری مو افضل شدیوف حیاتوی مومنان سانگالی میرزویف حیاتوی مومنان و لولا عزیزова مرخصور صفیوا خرسند مروز ظریفوف بعد دوری مو برومد ذکریالله حکیموف ذکریالله حکیموف صدرالدین نجم‌الدین بهرامی غفوری خورشید شوکیروف صادق خولوف انا جوانایی که حاضر بودن من خریدین من دلشاد اینا دیگر و دیگر اینو جوانو اینو یک چیزی باید اختراع کنن که همین وقتی گوش کردن ده بهش میگیم همین که همین موسیقی سر شد همه حافظ دیسته باور کنید همه فهمیدن چخیلی که همه حافظ نگه هر یک کس ما یک وقت در گل مهتاب برآمد کردگی بودم همونجا گفتم که کسانی که از اودای همین حافظی نمیبروین با همو جوانیش دکترش در میخ کشول کنم خیلی یک چی داشتم ترمین بعد بسیاری رو همین کامپیوتر تنظیم کامپیوتری همه رو حافظ کرد کامپیوتر چخیله من از برای پاسپورت میرم منم تای مایکا میریم خودمون برای پاسپورت صورت میگیریم وای مونا کاستوم بروک میپشوند ریشمونا میتروشه خول دوستگی را میگیرم کامپیوتر انا در صورتخونی هم خیلی شد آواز نمیرسه نقصان رو همه میگیره آواز نیست آواز پیدا میکنه پروسسور هست آواز زیادیش میگیرن ای بولو همین خیلی یعنی نوجوری ها رو جور میکنن انا مو کامپیوتر قریب یک 50-60% جوانو رو بسیارترگی همو یعنی شما گفتنیت که رو بیارن به هنری اصیل یعنی که ای خودشون یک چی خیلی مو گذاشته من دورمونا گذروندیم اینو کوشش میکنن که همین پا با پای وای مونانو همین جوانو در وقتا اخیر میبینم اینو دا گفت روسو گونکا و آروژینی طرفی هنرمندی نیست تو طرفی چخیل ماشین باید وای کند چخیل لباس پوشد آرزو جون از ایواز کردن لباس آواز دیگر نمیشود خیلی که ای تغییر دادن جای جمع شونده حاصل دیگر نمیشود همینو باید فهمن که آواز اولین درجه نقش اساسی رو میبود نقش اساسی بازی میکنند خوب карантин ها به انجام رسید شما با بیرون بر آمدید توی ها نیز شروع شد اکنون من میخواهم که نرخ خدمت رسانی شما رو در توی ها بپرسم چون بسیاری ها شاید این زمان آمادند که در توی خرسندی هایشان شما رو دعوت کنند چقدر است مبلغی مثلا همه وقت دستمزد من کوشش کردم همه وقت که من همه وقت در همین اسناد در بین باشم یعنی که در بلند من بسیار آویزو رو باید میبینم دقیقاً بینش چی است؟ دقیقاً یعنی که از همین ای 7 سر میشه تو 10,000 سومونه
аз 7000 то 10000 сомон. 7000 то новобаста аз гӯшаву канори кишвар ки дар куҷо туи не баъзе агар гӯшаву канор дуравем бо раҳпули мо мегирам. раҳпули яъне чӣ қадар? раҳпули ман ҷо зависит мекунад, яъне ки ҷо муайян мешавад. ленобод мисол мерам, ана кулоб мерам, ҳамин то 1000 сомони дигар, 1000 1500 сомон дигар барои раҳ мегирам. 10 нафар одам бо ман, 2 мошину 10 нафар одам қатима хизмат мекунад. администратори шумо ки аст? нафаре ки масалан фармоши туйҳоро? писарам ҳоҷи Насимҷон ҳамаи туйҳоро қабул мекунад, ҳама туйҳоро менависад, ҳама туйҳоро яъне ки ҷобаҷо мегузорад. хуб, ман дар ниҳоят мехоҳам сипоси кулли тамошобинонро ба шумо бирасонам. ҷавонони мо, ҳамдиёрони ман, мухлисои мо орзуҷон, бовар кунед ма ҳозир ҳамиҷа нишастем, намедонам чанд соат гузашт, лекин мехоҳам ки бо анамин навор бошад, ман фаҳмонам ки чӣ хел ман мухлисома нағз мебинам. ҳамин санъати хуб дар озмун пайдо мешавад. ҳамин озмуно мераванд, озмуно байни талабо байни ки дар ӯ асоси озмуное аст ки тамоми мардум тамоми чӣ иштирок кунад. ана дар ӯ вақт яъне озмунҳои мардумӣ, озмунои мардумӣ шаванд, озмунои калон калон шаванд ки мардум диққатшона ҷалб кунанд. ҳозир мардум намедонанд барои чӣ тавр, мебинанд ки туи чӣ хеле ки мехонад туи гузаштаист аст. айкҷо ино озмуна ташкил мекунанд, айкҷо ино ҳуқуқ доранд ки як одама баҳо метиҳанд, айкҷо баҳо вай метиҳанд. ман чанд аку ҳозир ман гам занам ният иззати нафси аву газараздан нестам, лекин ки ино да иҷозат медиҳад ки озмун ташкил кардем. мо санъаткоро ки ҳастем аи озмуно бехабарем. русо як қариб мумкин ягон 300-400 канали телевизионӣ доранд. ҳамун ҳофизора ҳамин хеле низом овардагианд ки ҳар як камура ай ҳамун канале ки дар кора ҳамун канал бояд нишон битанд. бисёр вақт нигоҳ мекардам, ман устод Зафар Нозим мехонам, баъди ӯ якта заправщик ки бензин мефурӯша, баъди устод Зафар Нозим мебинам авай хондистай. мисол шагусам ҳамин ҳунармандо бояд ҳамун тартиби чун бояд низом дароварда шаванд. итане ки охи як одам ай кӯча мехона, хай момро намегем ки нахона, марҳамат бихона, лекин амро дар ҳамун ҷои худаш мондан дар кора бихона, араваш набоша бояд. ман 25 сол консерт накарда будам орзуҷон. баъди 25 сол як бор консерт кардам. агар ҳамун консерта шумо тамошо кунед, як бор тамошо кардед ютубда ҳамин консерт, як бор тамошо кунед, консертҳои мара як бор тамошо кунед, баъд иқадар тайёр дидам, иқадар чидам. ҳозир мардуми мо бисёр суханои сабук доомӯхта шуданд. ма ба ин гуфтанам дигар овизое ки сабук ёра ман таъқир карданӣ нестам, лекин чӣ хел кунем ки замона ҳамин хел шудааст. ҳамин як кас ранги маймун воре бихона, на барои хонданаш, барое ки маймун воре рафтор мекуна, барои ҳамура ӯра бисёр тамошо мекунанд. одаме ки як суруда мисол як моҳ мезана тайёр мекунад, чӣ мекунад, суруд ҳеҷ ка гӯш намекунад. мо гӯш кардана ёд бигирем. орзуҷон, шумо ҳам дар барномаҳои оянда худат мардума бигем ки ҳамин гӯш кардана ёд бигирад, баъд фарқ кардана ёд бигирад. албатта тафовут байни ҳунари асилу ҳунари сунъӣ, ҳунари компютериро ёд бигирад. таърихи сангалиро бикунед, сангали ҳаётиш ягон вақт дар ягон ҳофиз вай рақиб дидагӣ нест. умуман саҳнаи ҳофизӣ ҷои рақобат нест. мерои мехони моли хита мехони, мерои мераи мардум ҷа баҳо метаванд ки чӣ хел хон, ҳар як кас гӯшкунандаи хича дорад. бале, кадоме ки саҳна мехонад хондан гирад. рӯи саҳна поянда мондан кори душвор аст. масалан нафароне ҳастанд ки мегузаранд, мераванд, фаромӯш мешаванд, вале бубинед ки чӣ қадар солҳо гузашт, вале исми шумо, исми Ҷумъахон Сафаров, он нафароне ки шумо номбар кардед ҳамеша вирди забонҳост ва шумо азизи дили ҳамагон. зинда бошед, саломат бошед. ташаккур мегӯям дӯстони азиз, ҳар як мамлакатро бо рамзҳояш мешиносанд. агар мо роҷеъ ба Федератсияи Русия ҳарф бизанем, баробари гирифтани номи Федератсияи Русия Кремлро ба ёд меоранд ва он ситораи сурхи рӯи Кремлро ва ҳамчунин Алла Пугачёваро бо Йосиф Кобзон ва боз чанд шахсиятҳои дигар. агар амрикоро мисол биёрем, рамзи амрико ин бонуи машъал ба даст аст, ҳайкалаш, ва рамзи дигари фарҳанги амрико ин Майкл Ҷексон аст, Элвис Пресли аст ва дигарон. ва тоҷикистони мо низ рамз дорад. тоҷикистони мо рамзаш қуллаҳои осмонбӯс, рамзаш рудхонаҳо дарёҳои мусаффо ва ҳунармандонаш аст. Сангали Мирзоев яке аз рамзҳои барҷаставу рӯшан ва кабири халқи сарбаланди тоҷик аст. сипоси зиёд. саломат бошед, обод бошед. яъне ки суҳбат боқӣ.
Вавилон Мобайл представляет приложение My Вавилон. Личный кабинет. Контролируйте ресурсы своего тарифного плана и подключайте новые услуги. E-commerce. Совершайте самые выгодные покупки, не выходя из дома. iCoupon. Воспользуйтесь выгодными предложениями и скидками. Электронный кошелек. Пополняйте счета, расплачивайтесь за товары и услуги или перечисляйте средства другим. Открой для себя мир новых цифровых возможностей с My Вавилон. Доступно в Play Market и App Store.